дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти мамлакат дар Тоҷикобод маркази саломатиро ифтитоҳ намуданд. аз бастаю ҷоҳалиб то аловатов дар душанбе консерти бузург доир мегардад. лукашенко аз дӯстияш бо президенти мамлакат гуфт. ҳуввияти 6 қурбонии тирпаронӣ дар Перм маълум шуд. ҷавонтарини онҳо 18 сол дошт. ба Қазоқистон вируси нави эта роҳ ёфт. афғонистон муваффақ ба ҷилавгирӣ аз ҷанги шаҳрвандӣ шуд. сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба манотиқи Рашт идома дорад ва чанде пеш бо ҳузури роҳбари давлат дар ноҳияи Тоҷикобод бинои як маркази муосири саломатӣ ба истифода дода шуд. дафтари матбуотии президенти мамлакат хабар медиҳад, ки сохтмони ин бино аз моҳи ноябри соли 2018 дар масоҳати 2,5 гектар оғоз шуда буд. дар ҷараёни ифтитоҳи ин марказ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ доданд, ки дар он ҳамакнун 14 ҷойи нави кор таъсис ёфта, пизишкону мутахассисони маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин мекарданд. манбаъ меафзояд, маркази саломатӣ аз ду ошона иборат буда, дорои 14 ҳуҷра аз ҷумла ҳуҷраи бақайдгирӣ, ҳуҷраи духтури занона, тибби оилавӣ, ҳуҷраи хатна ва гӯшаи гиёҳдармонӣ мебошад. зикр гардид, ки роҳбари давлат аз кормандони маркази навтаъсис даъват намуданд, то барои ҳифзи саломатии сокинони минтақа хидмати софдилона намоянд. аввали моҳи октябр дар ҷумҳурии Тоҷикистон консерти калони репсарои рус баста баргузор мешавад. илова бар ин, ситораи диггари рус, репсаро ва сарояндаи шинохта Бахтиёр Маҳмадов, ки бо тахаллуси ҷах халиб машҳур аст, дар ҷашнвораи калони идонаи Мегафон Лайф Фест ҳунарнамоӣ хоҳад кард. миёни ҳунармандони тоҷик барандаи намоиши байналмилалии истеъдодҳо Central Asia Got Talent Чоршанбе Аловатов, иштирокчии лоиҳаи русии UA Super Меҳрона Ғайбуллоева, овозхони Попи Муд дар Душанбе Сафар Муҳаммад ва гурӯҳи The Days ширкат хоҳанд кард. барнома санаи 3 октябр соати 11 оғоз шуда то соати 23 идома меёбад. нархи чиптаи муқаррарии дохилшавӣ 80 сомонӣ аст. чиптаҳое ки ба саҳни асосии баромади ҳунармандон наздиктар аст 120 сомонӣ хоҳад буд. вуруди кӯдакони то 7 сола ба Наврӯзгоҳ ройгон аст. президенти Беларус зимни мулоқот бо сафири тозатаини ин кишвар дар Тоҷикистон Виктор Денисенко гуфт, барои ӯ кор кардан дар Тоҷикистон осон хоҳад буд. Лукашенко ба намояндаи нави дипломатияш гуфт, Тоҷикистон кишвари на танҳо дӯст, балки роҳбари Беларус бо президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дӯстии шахсӣ дорад. ӯ ба сафири наваш гуфт, барояш дар Тоҷикистон тамоми шароити кор фароҳам оварда мешавад ва кор дар ин кишвар осон хоҳад буд. президенти Беларус гуфт, дар умури сиёсат мо чун дигар кишварҳо ягон мушкилӣ бо Тоҷикистон надорем. Лукашенко гуфт, ки новобаста аз дӯстии миёни Тоҷикистону Беларус, зарфиятҳои бузурги рушди тиҷорат бо ин кишвар амалӣ нашудааст ва сари ин масъала бояд кор кард. вазорати амнияти Перм рӯйхати кушташудагони тирпаронӣ дар донишгоҳро нашр намуд, ки ҷавонтаринашон 18 ва аз ҳама бузургтарини онҳо 66 сол доштанд. ҳар яке аз 6 қурбонӣ ба дасти донишҷӯи 18 солаи ин донишгоҳ кушта шуданд. ёдрас мешавем, ки номбурда санаи 20 сентябр бо силоҳи оташфишон мусаллаҳ шуда ба донишгоҳ омад ва сӯи донишҷӯёну омӯзгорон. кормандони ин боргоҳ оташ кушод, ки дар натиҷа 6 нафар кушта шуда, 24 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта, феълан дар бемористон қарор доранд. дар ҷумҳурии Қазоқистон нави нигерии коронавирус эта роҳ ёфтааст. хабар медиҳад Спутник Қазоқистон бо истинод ба вазорати тандурустӣ Алексей Сой. ба иттилои манбаъ, феълан ин нав коронавирус дар минтақаҳое чун Караганда, Мангистау, Павлодор ва шаҳри Нурсултон сабт шудааст. вируси нави эта моҳи декабри соли гузашта пайдо шуд ва бори нахуст он дар Нигерия ва Британияи Кабир кашф шуда буд. нишонаҳои ин нави коронавирус ҳам ба мисли навъҳои альфа ва бета ҳарорати баланд, сулфа, эҳсос накардани бӯй ва мазза мебошад. вазири корҳои хориҷии Покистон Шоҳ Маҳмуд Қурайшӣ гуфт, ки Афғонистон то кунун тавонистааст аз ҷанги шаҳрвандӣ пешгирӣ кунад. хабар медиҳад ТАСС.
ҳамзамон қурайшӣ даъват кардааст ки ихтилофоти мавҷуд дар ҷомеаи Афғонистон набояд бештар аз ҳад бузургнамоӣ шаванд. ба назари ӯ ин гуна ихтилофот ҳамеша дар ҳар ҷомеа вуҷуд доранд. дар ҳар демократия нуқтаи назар гуногун аст, ихтилоф вуҷуд дорад, аммо шумо дар сари миз нишаста гуфтушунид мекунед ва роҳи пешрафтро пайдо менамоед. мардум назари гуногун доранд, илова намуд роҳбари вазорати корҳои хориҷии Покистон. илова бар ин ӯ афзуд ки Афғонистон як ҷомеаи боз аст ки як ҷомеаи баробарҳуқуқ аст ки баҳс мекунад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таъсиятиву хонободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.